ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони қандам, ҷавонои муҳтарам, навасҳои қанди бобош зиндаву сарбуланд бошед. ҳозир ба ман хабар доданд ки рӯзи ҷумъа яке аз фарзандои бароманди миллати тоҷик мирзои муҳаммадраҳим дар синни 82 солагӣ вафот мекунад ва ӯро ба хок месупоранд. ин абармарди замон 10 писар ба воя мерасона, калон мекуна, ба ин давлату миллат ба хизмат мефириста. хоб дар синни 80 солагӣ 82 солагӣ дунёро падруд мега. мо хоҳони он ҳастем ки ин абармарди ватан худои меҳрибон ҷоша ҷаннатул фирдавс гардонаву ин шермардои ватана ки соҳиби 10 фарзанд буду, 10 писар буд, писароша умри дарози бобаракату насиби рӯзӣ гардонаву ва аҳлу оилаву хонадони ин сабри ҷамил тиҳад. ин абармарди замон дар деҳаи даҳкат чӣ қадар корҳо ба шумо маълум аст, кору фаъолият мекунад. худо боз ҳам хоҳони он ҳастем ки ҷоша ҷаннату фирдавс гардонаву аҳлу пайвандониро дар пушту паноҳи исмати худаш нигаҳбон бошаду ба инҳо сабри ҷамил насиби рӯзӣ гардонад. аллоҳу акбар. бародарон, имрӯз ма як наворе кардани ҳастам аз аэропорти ҷидда. аз аэропорти ҷидда навор кардани ҳастам, ёдоварӣ кардани ҳастам ки шумо қати суҳбат кунем. хоб вақте ки замоне ки мо ҳаҷи фарзира буд кардем бо ҳамроҳи ҳоҷи асадуллои қалъаи сифедакӣ интизори парвоз ба тоҷикистон будем. дар аэропорти ҷидда ғелидагӣ будем, ҳамхел ғелидагӣ будем. ҳаво ниҳоят гарм буд, ҳаво ниҳоят гарм буд. ба ҳамхел мо ғелидагӣ дароз кашидагӣ будем. хел суҳбат мекардем, гоҳ я пара, гоҳ ба пушт, гоҳ ба шикам. ҳаво ниҳоят гарм буд. баъд дар назди модам баъд ду одами ҳамхел ду бачаи ёши ҳамхел буз балаи ҳамхел бачаҳои тануманд вайҳорам ғелидагӣ буданд. ба вайҳо таваҷҷӯҳ кардам ба маҳсиҳои акаи ҳоҷи асадулло. маҳсӣ дошт вай дар пош, ҳамхел гармам буд, вай маҳсӣ пӯшидагӣ буд охир. баъд ҳавоё ҳамхел ғел хӯрда омадан сарошна ҳарду ҳам бача сарошна дар болои маҳсиҳои ҳами ҳоҷи асадулло ҳамхел сарошна монданд. ба ман гуфтам ё чи гуфт ки ё шӯхӣ мекунанд. гуфт ҳоҷиё шӯхӣ кайстанд. гуфт бихел пурсим шумо. ба хез пурсид шумо. ба хез пурсид. ба гуфт ки ай киҷо мешем. гуфт ки мо Сурия мешем, ай Сурия мешем. ва хеле хай арабиро медонст гап кард. хай ман хел гунгакбозӣ кайсем қачун гап задастем мефаҳмем ки гапошро мефаҳмем. оли ма гап мезанам я хел ҷавонои номуҳтарам мегӯянд мефаҳмем. мо гунгакбозӣ қати суриягиё гап задем дар аэропорти ҷидда, шумо намефаҳмем гап боша. баба ё гуфтан ай киҷо? мо гуфтем ай Тоҷикистон. гуфтан Тоҷикистон медонем. баъд гуфтан ки Путин медонем. мо гуфтем Путин Россия Путин. гуфтем Путин Россия. гуфтем Тоҷикистон мо Эмомали Раҳмон моем. гуфт ки гуд медонем. гуфту ба гуфт Путина гуфт ки вай кайста. Путин гуфт Чечня қати. гуфт вай соз не гуфт, хушрӯ хуб не гуфт, Чечня қати. гуфтам хеле вай кард гап зад. ана хеле вай карда бисёр ҳам бачаҳои Сурия вай кардан гап задан ки Путин ҳам соло мисол хай чӣ қадар коро буд то ҳозир давом дорад. хай чӣ гуфтани нестем. худо тинҷу амонию сулҳу салоҳ шава. бародарони қандам, мо ай ҳаҷ гап задаистем. дар инҷа бародаро бисёрш блогерои ҳамин репсароҳо бисёр рафтаистанд. хай аҳсан ба иҳон мегӯем ки бираванд ҳаҷ кунанд, хонаи худоро зиёрат кунанд, дилшон камтар мулоим шаванд, худованд ҳидоятшон кунанд, барои рост ҳидоят кунанд, биёянд фақат наворҳое кунанд дар бораи ватан, дар бораи модар, дар бораи муҳоҷир, дар бораи зан, дар бораи пастиву баландиҳои зиндагӣ биёянд суҳбатҳо кунанд. хоб мехоҳем ки ҳаҷи инҳоро худои меҳрибон ҳаҷи мабрур гардонад. хоб дар ин ҷо бо як ки буд якта ҳамин саҳари камтар наворша тамошо кардама. репсаро буда чӣ буда барем кеш буда. кеш ном бошда намедонам реп мегуфта. худаш гуфт ки канал ма ба фурӯш мондаш. 8 сол шуд репсаро буда.
репсаро хай маро медоне ки ман барои ҳамин репсароё бисёр вақти баъди мурдани худораҳмати идибек яъне банон ситиёпа ман бисёр сахт истодам чӣ қадар наворҳо кардам барои ҳамё не ки результаташ ишонро ба ҳам рехта шидаиста реп бу қадар моли хубе неста оли ҳами кирам беҳрӯз шефи ҷугёрам намере таҳаҷҷухӣ рафтан дар кора бояд бире ҳамамон бирем биёен яке ба пои қадами шумо бо файзу баракату кору бору ҷангу ҷанҷолҳо байни блогеру байни номуҳтарамо баҳс мешавад яке мо ҳам ният дорем ва яке ёдовори аз ин аэропорти ҷида мекунем фикр ме калонтарин дар дунё аэропорти ҷида ки ман яна ақл мекунам худам ҳайрон мешавам ҳамин самолётам вай мекардиан ҳамин ранги мошинори ҳамин ҳаиш мекунанд мо шиштаем хел ҳай кард бира ва ус умад разворот кард бо ису тоху рафт ҳамин хел нигаҳ менам ай треза самолёт ки қариб 10 та самолёт ба худо думбадум очрат истодиан чиқа заправкада очрат мескут думбадум очрат истодиан ҳамин томехрам трасса якам взлётни полосада ҳамин меса тафоша иқа пас мена бланд мекуна думша хел мекуна хел пас бланд карда мегира ҳамин ба як разгон мегира ҳамин мепара ишки парид бо диюмш меяд меса бо сеюмш меяд бо ҳамин хел умада иста айс буромада иста айс фуромада иста айс буромада иста ҳар як минута як самолёт мебуромада ҳамин самолёт мефуромада соли 2008 аки ин соло оли намедонам чӣ хела хай боз ҳам чӣ гуфтани ҳастем ба ин репнавозу ба ин сборкунандагону ба ин чӣ гуфтани ҳастам ба ин гуфти бародар раҳими ғармӣ ки ин пишкакое ки думоши хичуна сир мекунад ҳеҷ маъне надора бирем ҳаҷ кунем биёем ай таҳти дил хизмат ба модару ватану ба халқ ба камбағалу ба сол дармондаҳо ба якине суханҳои хуб бигӯем корро пеш барем баъд имрӯз 3 январи соли 2023 боз ман муроҷиат ба бародари қандим диловар Сафаров мегӯям хай гӯшти нагирифтаиста чӣ накаиста ақаллан суҳбат намекунӣ пурсидаиси унам як навор гуфтам гӯш накардам примера гуфта кай сар мешавад гуфтагӣ ки сомонӣ кист охи ҳами мада якта дута сета чорта не садҳо савол бутед буши то айусу маиса хотири ҳам подписчикот суҳбат кунем бобот ғаниматай дам ғаниматай як нигаҳ мене ки пага гуфтан ки бобо мурд баъд дили да намеда ки бобо қадимо як суҳбат накардем зиндаву сарбаланд бошӣ интизор шав суҳбатҳоро интизор шав суҳбат кунем гӯштин бигирем подписчикора хирсанд кунем бобои лангари солим мондагиад чандин дигарҳо солим мондагианд чӣ хеле кунем охи солимо ҳайф мешавад калуши қоқақ маҳсӣ охи ту чиҳои хеле мекунӣ наки хеле охи бо як суҳбат кунем баъд як чӣ гуфтани як чӣ дигар гуфтани ба ҳаво камтар соз шо ҳаво хунука барф нест худоҷон барф бора як ним метр барф зана тоҷикистони азизам да мо деҳқонам барфа дӯст медорем барф бояд бибора дуо мекунем ки барф бора баъд гуфтани ҳастам ки як ресторани бародари қанди ман раҳими ғармӣ ресторани буракай намедонам дар гиҷо ягон бор рафтагӣ нестем як мерам барф мегирад дигар на павлоне дар кор на кирмак на ҳеҷ охи барфай мегӯям ки бирам як ресторан бирам ку як чӣ кунам ҳам навор кунам иҷозати навор аста ресторанда иҷозати навор аста ки бобой блогеро як навор куна як ягон камбудитам ёбам дар ресторан охи таърифтам мекунам не камбудитам ёбам иншолло агар ман камбуди наёфтам ина бародари қандам ина ришам бигӯ ки бобо ҳай фирӯ шуд ҳамин ресторанда ина камбудӣ наёфтӣ не ки камбудӣ ёфтам чӣ навор мекунем камбудиро зиндаву сарбаланд бошен наворҳое кунем ки тамошо кунам бара меган ки навор ку як хел хай номуҳтарам мега вабше бобош набоша ба амед наша ба гуфти ту ба гуфти ман а ютуб намерам ман ҳозир бобои блогерим оли бобои блогериро эълон мекунам та аюсу маюсу га мезанем зиндаву сарбаланд бошен риштаи сухана дароз намекунам бо як навори дига бо канали қанди бобода як канал бобо блогерода ира бобо блогерода қанди бобода як канали дига як навори дига роӣ мекунам ба сами шумо мерасонам тамошо кунем хирсанд шавед ай ватан тоҷикистони азизи сарбуландам гап задаистам зиндаву сарбуланд бошед